дастаи то 16-солаи Равшани Шаҳри клуб дар лигаи пешсаф миёни ҳамсолони худ ҳанӯз шикастнопазир боқӣ монда дар даври навбатӣ низ ғолиб омад. Ёдрас мешавем ки дар доираи даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Ю-16 шогирдони Фаридун Рустамов дар варзишгоҳи марказии шаҳри клуб дастаи Моҳири Ёвонро пазируфта барои ба даст овардани имтиёзҳои навбатӣ майдондорӣ карданд. Бозии мазкур барои ҳар ду даста ҷолибу хотирмон оғоз гардид ва дар қисмати аввали дидори имрӯза ҳар ду даста пайваста дар хатти ҳуҷум қарор дошта имкониятҳои зиёди голзаниро ба миён оварданд. голи нахусти тезкори дастаи Равшанро дар ин дидор ҳамлавари ҷавону умедбахши даста Диловар Азизов ба нишон расонида дастаи худро дар бозӣ ба пеш баровард. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи Равшан ба итмом расид. дастаи Равшани шаҳри клуб дар ин бозӣ имконият дошт ки голҳои зиёд ба самар расонад ва дар қисмати дуюми бозӣ низ бартариро ба даст гирифта пайваста дар хатти ҳуҷум қарор дошт. дар идомаи бозӣ бошад дастаи Равшани клуб дар дақиқаи 58-уми бозӣ бо кӯмаки Диловар Азизов боз як голи дигар ба нишон расонида бо ҳисоби 2-0 ба пеш баромаданд. заҳматҳои пайвастаи дастаи Моҳир бенатиҷа намонд ва дар дақиқаи 81-уми бозӣ ҳамлавари дастаи меҳмонон Амирҷон Сангов як голи зеборо ба ҳадаф расонид. ҳамин тариқ дидори дастаҳои Равшани шаҳри клуб ва дастаи Моҳири ноҳияи Ёвон бо ҳисоби 2-1 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ба итмом расид. ёдовар мешавем ки ин панҷумин ғалабаи дастаи наврасони то 16-солаи Равшани шаҳри клуб дар лигаи пешсаф ба ҳисоб меравад ки баъди ин ғолибият даста дар садри ҷадвали мусобиқа мавқеи худро боз ҳам устувор гардонид. аз бозӣ то бозӣ ба ҷои мо дастаи Равшани шаҳри клуби 16-соло рӯз то рӯз бозӣ хуб нишон дода ин ғалабаи панҷумии мо аст ки ин хеле ғалаба хеле мушкил буд. дастаи Моҳир мо бори аввал бо ин даста бозӣ кардем. ин даста хеле дастаи пурқувват аст ва мо кӯшиш кардем ки 3 хол ба даст дорем. бозии навбатӣ мо рӯзи 9 бо дастаи Сорокампания дар ҳамин майдони худ ҳаст ки кӯшиш мекунем ки 3 хол ба даст дорем.